ассалому алайкум дӯстони азиз. имрӯз 16 август курси имрӯзаи мо дар бонкҳои Тоҷикистон. Бародаро, пешаи видеоро тамошо карданатон ҳаматон хоҳиш мекунем лайк, подписатсияро фаромӯш накунед ва Бонки Миллии Тоҷикистон 16 август 1000 рубл 163 сомону 50 дирҳам 1 сомон поён рафтааи бародаро, дар ҳама бонкҳои Тоҷикистон, бонки Эсхата, Алифбон, Спитаминбонк, Газпромбонк, Коммерсбонк, Ҳуммо, Спитаминбонк, дар ҳама бонкҳо бародаро 1 сомон поён шидаи курс. хеле ки гуфтам бародаро, лайк ва подписатсияро фаромӯш намекунем. ҳар рӯза курса метавонед ҳамин канали мо тамошо кунед.